шоми 1 декабри соли ҷорӣ дар майдони парчами давлатии маркази маъмурии вилояти хатлон шаҳри бохтар маросими бошукӯҳи истиқболи барандаи шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат доир гардид. дар маросими истиқболи барандаи шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат мирдодоев мирмуҳсин хонандаи синфи 10 литсеи давлатии рақами 1 шаҳри бохтар муовини раиси вилоят фирӯза шарифӣ роҳбарияти шаҳри бохтар раёсати маорифи вилоят ва шӯъбаи маорифи шаҳр садҳо нафар омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр ширкат доштанд. чунин бошукӯҳ истиқбол гаштани барандаи шоҳҷоиза ва ғолиби озмун аз он дарак медиҳад ки заҳмати омӯзгор ва талоши наврасону ҷавонон дар ҷодаи андӯхтаи илму дониш аз ҷониби роҳбарияти ҳукумату аҳли ҷомеа арз гузошта мешавад. این روز یک روز خوشبختانه بود. در این روز من خودم رو یکی از خوشبخت‌ترین شخصی دیگه حس کردم و به این درجات در حیاتم گوره و شادی و خرسندی و به هیجان آمده بودم و بی‌نداری خود رو به همه این شخصانی بیان میکنم و به انسانان خودم خرسندی هستم که می‌خواهند علم بیاموزند چون که علم آموختن یک کاری بیاموزند یعنی از علم آموختن شخص رو به یعنی به پله‌های بلند می‌رسانند. лозим ба зикр аст ки донишҷӯён ва хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таълимии шаҳри бохтар дар озмуни мазкур фаъолона иштирок намуда сазовори 3 ҷойи намоён гардиданд. мирдодоев мирмуҳсин хонандаи синфи 10 литсеи давлатии рақами 1 шаҳри бохтар миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ синфҳои 5-11 ва ибтидои касбӣ синфҳои 9-11 сазовори шоҳҷоиза раҳимова шоира донишҷӯи донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ сазовори ҷойи дуюм набиев амриддин нафақахӯр миёни калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун сазовори ҷойи дуюм гаштанд ки боиси ифтихору сарафрозӣ аст. боиси ифтихор аст ки шогирдам мирдодоев мирмуҳсин дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат сазовори ҷоиза шуд. пеш аз ҳама миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки чунин озмунҳоро дар сатҳи ҷумҳуриявӣ бениҳоят зиёд кард ва ин боиси ифтихор аст ки шогирдам дар озмуни ҷумҳуриявӣ сазовори ҷоиза шуд. зимни истиқболи гарму самимӣ муовини раиси вилоят фирӯза шарифӣ ва дигар иштирокдорон зикр доштанд ки озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон озмуни мазкур ба ифтихори 115-солагии академик бобоҷон ғафуров ҷиҳати арҷгузорӣ ба таърихи пурифтихори миллати тоҷик омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи корномаҳои шоисаи ниёгони халқ ҳамон дар давоми таърих тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ эҳёи ҳофизаи таърихӣ ва ба ҳамин роҳ шинохти беҳтари нақши миллати кӯҳанбунёду фарҳангсолори тоҷик дар рушди тамаддуни инсоният ки бо далелҳои раднопазир ва бо такя бо сарчашмаҳои илмию таърихӣ дар китоби мондагору пурарзиши академик бобоҷон ғафуров тоҷикон ва дигар асарҳои таърихӣ инъикос ёфтааст баргузор гардида амри зарурӣ дониста мешавад. аҳли маорифи шаҳри бохтар ҳадаф доранд минбаъд низ бо иштироки фаъолона дар чунин озмуну чорабиниҳо муваффақиятҳои бештарро ноил гарданд. маъруфи назрӣ, фахриддини карим, намозали эргаш барои барномаи иттилоъоти ахбор.